ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа барои якояки шумо муборак бошад. худо кунад ки ин рӯзи саид барои хонадони шумо баракату шодӣ биоварад ва ҳар ҷо ки бошед, ҳар коре ки доред, худо кунад ки дар ин рӯз баракати рӯзгор насибатон шавад. чун ҳамешагӣ анъанаи рӯзи ҷумъаро фаромӯш накардаед бигмонам, яъне мову шумо бояд ба хотири пайдо кардани савобият ва шафоати паёнбари охирузамон Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳар қадар битвонем то намози ҷумъа салавот бифиристемаш. иншааллоҳ дар номаи аъмоламон баъди сидқ ҳар қадар салавоте мефиристем, худованд аҷру савобе менависад. ва ҳамчунин мехостам як хоҳиш кунам. ҳар ки ҳастед, ҳар куҷое ҳастед, инсоф ва виҷдонро фаромӯш накунед. ба хотири як бурда ноне ки шумо меёбед, ҳаргиз виҷдонатонро нафурӯшед. пеши касе сархам накунед ба ҷуз аз худованд. дӯстон, мушкилии давру замон мегузарад. зиндагонӣ ба ҳама суду зиён мегузарад. мафурӯшед зиночори яке виҷдонро. рӯзи кас гоҳ ба обу лаби нон мегузарад. худованд бароятон ризқи ҳалол ато фармояд. нангу номусро аз даст надиҳед.